Ҳамин ба кило мегирем, мана ба сатило мегирем, сатил қати аз вай мегирем. Сатил қати гирифта, ма ҳамин лаган ба вай сатилои ҳам пур мекунем. Фарз кунем, чӣ қадар мебарад, аз рӯи ҳамон 30 кило торе мекунем, 30 килоя вай мекунем, тайёра карда мебезим, меобиёрем, аввал бармекашем, баъд лали вай хамир вай мекарагӣ ба ҳоли намеандозем, аввал об меандозем, оба меандозем, ҳамин хай 20 литр будагист да, 20 литр меандозем, баъд хамиртурша мегирем, аралаш мекунем, ҳамун намаку ҳавай қати камтар об шавад, ҳал шавад да. Баъд ҳамин мегирем, оҳиста оҳиста аз тарафи вай ба гуфта шишта, ҳамин ордам нарезада, аккурат оҳистака ҳамин ордаша рехтан мегирем. Ҳамин пур шуд, диди ки ҳамун ордо тамом шуд, ҳамун вая сар метӣ ки хамира кардан гирад. Хатун мебинӣ, бо як бор мекушӣ, мебинӣ ки ҳам бараҳош бараш ба ҳамин вай ҳамин ордуи вай часпидагӣ наистад. Ҳамуна бо тоза мекунӣ, тоза мекунӣ ки аралашад. Бо як бори дигар ҳамин вай мекунӣ ки ҳамин ягон хамираш намонад. Баъд ҳамин нигоҳ мекунӣ, бо мекушӣ ки мебинӣ ки ҳамин дурунаш ба ҳамун кулулача кулулча намошанда да. Баъд ҳамуна нигоҳ мекунӣ, ҳамаш тайёр, қоидавӣ ҳамин мешудагист. 10 минут, 10 минут мумкин хамираш ҳамин мошина мехамир мекунад. Мегирем, баъд ҳамин сар метиҳам ба контрои рӯған кардагӣ, тайёра кардагӣ, ҳамин зувола карда, ҳам дуруни ҳам ба партофта. Нархаш ҳардуш як хел. Барои хай кадомаш талабгори ҳамин хлеби сиёҳ, барои касалиҳои қанду вай мегиранд. А хлеби сафедам хай ҳама вазнашон ҳардуш як, просто ҳамин одамое ҳаст ки хлеба сиёҳ нағз мегиранд. Ҳама вақт ба гуфти вай ки мана харидор ҳаст, хлеб хеле намеистад. Мисол, имрӯза пага ба намеистад. Аз зиндагӣ, аз гуфти вай ки аз телевизора ман нигоҳ мекунам, мисол метиҳанд ҳамон ваёю ҳар қишлоқ ба ҳамон бед буд, мисол вай коркар мегирем, хлебопекарня буд, ҳамонҷо ёд гирифтагӣ. Ҳозир барое ки ҷои кори кун барои халқ дар кор аст, ҳамон нон мехаранд. Хай мо сол барои ҳамин хамиртурушқак истифода мебарем ки ба гуфти вай ки одамо ҳаст ки талабгори ҳамон хамиртурушқак. Харидорон мебиёд, кани нони ҳа хурсанд не, ҳама чӣ ба сафедаш нест, чӣ ба сиёҳш нест гуфта, хай ҳам якдам камтарака гардид, ҳозир хлеб мешавад гуфта, хай бо тайёр мекунем, барои ҳам харидорон пешкаш мекунем. Пакета мекушояд, бо бӯ карда мегӯяд, нон бӯяш чӣ хел ба маззаи вай ба машон мебиёд, ҳамин ҳавас мекунанда. Ҳамин ҳаст ки ман мисол фарз мекунем, як ба вай карам нишон додам, мегӯяд, ҳамин рафтед, мисол мо баям равон кунед. Хай ҳаст ки мисол дур ба зиндагӣ мекунад, э ман баям ҳаракат мекунам, ҳамҷо ғалтам, ҳамҷо хлеби рӯшона харам ки ҳаваси ҳамона дорам. Ҳаст ки хай дурунаш мана худатон нигоҳ кунед, хлебо дурунаш пурра, ҳама қоидавӣ, ягон сӯхтагӣ вай нест. Бекор чӣ намешавад, магам ҷунби кам зиндагӣ пеш барӣ, ама хона ба шишна ба хоб рафта хоб барем, ҳамин зиндагӣ намешавад. Ин хеле бояд ҳамин ҳама вақт дар кор бошӣ. Пой наҷунбад, аз пой мемонӣ, ё не, ҳамин кор мекунӣ ки ҳамин истоданам бошад, ҷунбиданам бошад, кор бо нағзтар.